Салом алейкум, дӯстони азиз, апаву хоҳарои меҳрубон. Имрӯз як хоҳараки мо зодрӯз дорад, Нисоҷон. Номи модарашон Муқаддас, номи падарашон Баҳрулло. Тамоми хушиҳои зиндагиро ба хоҳарам орзумандам. Сарат сабзу рухат зебо, вуҷудат бебало бодо. Ба ҳар ҷое қадам монӣ, нигаҳбонат Худо бошад. Нисоҷон, ҳамеша саломату сарбаланд бошӣ, хоҳарҷони апаш. Имрӯз боша холаҷонам зодрӯз дорад. Холаҷон, умратон дароз, танаҷонтон саат, дили беғам, чӣ орзу ҳавасе доред, ба орзу ҳавасотон бирасен. Холаҷон, 100сола шавем, баъд аз он пир шавем. Рӯзи ман беҳуда гоҳе бигзара, бесавобу бо гуноҳе бигзара. Кӯи армон дур ҳасту рӯзи ман дар раҳе дар истгоҳе бигзара. Рӯзи рафта бар намегардад дигар, рӯзи рафта бар намегардад дигар. Ҳар қадар нолам. Дӯстони азиз, буза меҷӯшуму барачода шир метим. Ширшон тамом шуда, то шир оварданшона бузам навай чаро омад. Ай бегай бачаош хӯрдагӣ нестам. Кози меҷӯшумшона, барачода метим. Ина, дӯстони азиз, бузои мо алан меестанд, айни ҷӯшиданда сок. Ин ҳами шир ҷӯшидам, дӯстони азиз. Ҳозир шишада чапа мекунаму метим барачода. Ҳамо як шишаи шава, то обета бо меёраншона. Шир мондагиша вай мекунем, вай ду буғзолаи дигара меорем, мехӯранд ширша. Бозӣ бо дора шир. Ина мондаги шира и ду буғзолачаи сағира мехӯра. Оша барачода як шишаи метимшона. На навака алаф хӯрдистени, амози алаф хӯрак нашида. Дӯстони азиз, дар хона як дек хуншӯрбо андохтуму берунда мисол гӯшт бирён кардестам. Аловшо майда мемонуму мерам бо акисҳои дастархон тайёр кунӣ мекунам. Дуюми ида имрӯз, дӯстони азиз. Гӯшт бирёни моам тайёр шид. Барачома шир надодам. Су месӯзенда алов. Чанд кило? 30. Ина гудако шикамошон сер шида, ина хичона бармекашем. Не, трозир надаво намеша ку хеле. Айнолмон, айнолмон. Чанд кило? 20. Нол. Бро. Ту чанд кило, Мария? 10. 15. Ви, майда ҳака. 14, 14. Аҳа. 15. 15. 15? Э, трози мо вазбине су. Бо ту. 25. Ма 25. Меҳрону бро. 15. 15. Ин гудако бозӣ кардестан. Меги ҳар я бар кашидагишонда вазбин мешан. Яке мешинад, ки мехезан, бине. Ана. Меги ҳар бар кашидагишонда вазбин мешан. Чанд? Навбат кардестан. 20. Бо ки? Дуруст шидам, салқина ки хушрӯ меша ҳаво. Картишкоям пухта. Картишкои мо имрӯз кандум, я шаш ҳафта ячина биромад. Хай мешава, хай майдаи чайдае ки ами ай худат бироя босозай. Қоқ шидиян картошко, ники алаф лағат кардагиашон. Усубоша якдома дигар начиндам. Чиёра, малинаву смородина ёра начиндам. Кӯдакора як рӯз роҳӣ кардам, шапондиян. Тагишта рехтай, бо дуюмбора роҳӣ кардамшон, ки бирем чинен, ҳайф меша. Ягон гарша чиндиян, дигар успел накардам. Ам қафои ид, шукронаи Худо, ки ид ами як рӯз, 2 рӯз мегзараю. Хайр, и расми ҳамаи мояй, ҳамаи мо тоҷикояй. Як ҳафта, 2 ҳафта Мехай пешакӣ тайёрӣ мебинем, тозагӣ мекунем. Хай, ина идам гузашт, рафт. Ирӯз иди дуюм, ҳамин ид як рӯз, 2 рӯза. Инам хеле, дӯстони азиз, ака бо як ҳафтаи дига бо рӯбичину уборка кунӣ бо ҳамхелӣ. Хай, ина исна бинен, дӯстони азиз, бардака бинене, айкафои уборка кунӣ бо ҳама чи якҷоя. Нимхел инҷада ҳози уборка кардистам, як қисмша шуштум, тоза кардум. Исмш боша дар и тараф, дӯстони азиз, ҳозир боша айқафои уборка кунӣ то ним мешава, уборка мекунам. Чӣ барое ки дина шав соатҳои 20 кам 2 дахо рафтум, айқафои ами холодец кунӣ ва айқафои ами уборка кунӣ, яъне макунӣ, рӯз бегаҳ шид. Духтаро ҳамиҷадан ҳозир дуташ инами шавкати дуюм шав меша, ҳамиҷа хованд. И полора ма ҳамаша шакида будум, тоза карда будум, бо ҷазир шидагиян. Насиб боша, пагаҳ ин шав кухняма уборка кунам, пагаҳ бо дуюм этаж. Сеюм этажам хеле ҳозир ман нишон диҳам. Сеюм этаж ҷазир намеша. Хонаҳои тахтагӣ чӣ хеле ҳаст, ки хеле тортанак мегира, бисёр тортанак мегира. Наиса тарафи молуҳол, иса тарафи дарвоза бинед. И трезо вай неста, ҷазир нест, чизе ҳаста, нуқтача нуқтача, ранги ҳами шишаи оинае, намедонам чия. Ина сеюм этаж, сеюм этажам ҳозир полош чӣ нестаю. Трезара мебинем. Трезо 1-2 рӯз пеш чумчиқ дуромадагӣ буд. Чумчиқ ки дуроя, ба ҳама ҷора ҷазирбод мекунад. Мебинед, ҷазир шида. Насиб боша, ҷора тоза карданам дар кор. Инами аспора инамҷа оварда буданд, инамҷа территорияи хона. Хона меҳмон омада буд, кӯдакҳо дуру беру пеши аспо рафта буданд, уҷа гузарондиян аспора. Пеши хона, хонада буд, бо уҷо гузарондиян. Ин аспора вай намекунанд. Як ами ливадо бисёр холиай, кадомш алафш тамом шид, бо алафдорош мегузаронанд аспора. Ҷай чанд аспай? Чорта, шашта, ҳашта, 10та, 11та аспа намҷа гузарондиян. Набинен аспора. И раҳи тарафи конюшне. Имсол чӣ хеле ки алафҳо дар азар шиданд. Хеле, дӯстони азиз, на территорияи мо. Меҳмонорам гусел кардем, ака корҳои кухниро мекунам. Ака рӯзи дароз ами дар кухни, рости, ами шаб мешавами, сарта таксири дамони, тамом, дигар рӯзи дар кухни мегузарад. Ёрам ҳозир рост кардагӣ нестам, хе оварда мондагиам, чангу хок гирифта истода. Дуюм этаж, сеюм этаж ҳам полотенцо қоқ шуда боша, биги, бачаам, полотенцоро биги. Ина сеюм этаж ибологияё. Инаи дуюм этаж, майли, шӯхӣ, дуюм этажа ӯ косаи саг шунай. Сага шав меёрам, сагам инҷа хова, вайда об мондагиам. Дӯстони азиз, занако омада будану мардако, ами панҷта мардак будан, чорта будан, амҷа шинондемшон ҷо. Наирам калон меша, иҷаша мебардорем, калон меша. Ира ай тараф монда будем, айҷа михе бачаҳо шишта буданд, вайра гирифтен, михе чени хичон мондиян. Полный ҷада устол накрывать карда будам, ҳамаша кухни кашонда бурдем. Ду хонада ҷо партофта будам, ҳамаша кашонда бурдем. Ҳозир яка қафои уборка. Кӯдакҳои рӯз телефона бисёри бад кофтиян, камераш чӣ хеле нишон додистай.